ассалому алейкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хусият, бриллиантови мастери ширкати Атоми. Дӯстои азизи ман, зиёд нафарҳо мегӯянд ки ман вай ширкат рафтам, чанд моҳ кор кардам, ҳичи нашудам. Ман ширкати Атомида 3 моҳ кор кардам, ҳичи нашудам. Дӯстои азиз, агар ҳамин савзара шумо бичошен, ов натиенша, нигоҳуш накунен, офтоб наброненаш, ҳеҷ вақт намесавзад. барое ки ҳар як кор самараи худша нишон диҳад, шумо бояд ақаллан айҷотон бихезед. барои ҳамин дӯстои азиз, вақте ки шумо дар дили хоҳ ширкат регистратсия мешавед, просто группаи корида медроен, барои гӯш кардан, ягон сурат тамошо кардан шумо ҳеҷ вақт пеш намеравед. Шумо бояд қадамҳои аввалинтонро гузоред. Дар ширкати Атоми қадамҳои аввалин чиянд? Регистратсияи ройгон, яъне регистратсия мешавед, баъдан 2 нафара регистратсия кардан, дасти рост, дасти чап, ҳамагӣ 2 нафар, ва ҳамин 2 нафарро фаҳмондан дар кор ки шумо низ 2 нафарӣ бояд регистратсия кунед ва дар 6 моҳ як бор харид кунед. дӯстои азиз, дар 6 моҳ як бор харид иқин нестай, яъне шумо савдогар намешавед, просто маҳсулотро барои худтон мехаред, одамотонам барои худшон мехаранд. ҳар вақте ки харидан маҳсулот маъқул шуд, баъдан кори шумо механизмш ба кор медрояд ва оҳиста оҳиста структураи шумо бақувват мешавад ва дар муддати кӯтоҳ шумо яке аз лидерҳои бақуввати ширкат мешавед. барои ҳамин дӯстои азиз, барои пешравии кор ҳатман ҳаракати шумо дар кор аст.